салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. омади моҳи шарифи рамазон аввал ба ҳама муборакбод мегум, лекин гапи ма дахл дора. ҳам комментария нависода. охир мара нависае ки худованд ҳидоятат кана. тавба кан худо. ту ҳамо қасури як ту ҳидоят ёфтагӣ. Ту уже алакай медонӣ ки ҳидоят ёфтагӣ. наузан билло, ё наузан билло. Худо, худо. ақаллан богӯ ки худованд ҳидоят канамона. ман мегум ин бародар камакак бӯи мусулмониро мефаҳма, бӯи дини исломро мефаҳма камакак. ту вақте ки худованд ҳидоятат кана мегӣ, охир ман тира дига чӣ мусулмон бугум? Ту алакай хита мусичаи бегуноҳ, дига тамом дига. И прамой байни биҳиш дай. Тамом анам хеле хита ҳис касти. Бародар, аввал як бор гиребони хита бубакаш бай гапа банавис. Ту худо чӣ навистаисти медонӣ? баъд диҳимаш ки шумо як видеоро мо мепартоем, мо ҳунармандем, мо хубай гана дар ин соҳа хондем, диплом дорем. ин бовар накунед, бо ҳамин бибинед ҳамин чӣ ёдам дипломо модарже партоем ки ҳамин бибинанаму ки кори ма ҳамияй, касби ма ҳамияй. шумо медоред як чи тарбиявира шумо ибратгирӣ медоред, ё ки фақат ҳамин ҳунарманда ғайбат кардӣ? мара дар он рол ки ма бозӣ кардам, мо хеле одам нестам. охир ма байқи одамое ки бозӣ мекардам хеле одамое нестанд. ҳар як ҳунармандае ки ҳамин гӯдакиш 5 вақт намозша мехонад. худованд ки бубахша, намора мебахша. лекин вай тура нишон метаҳад ва дигарита нишон метаҳад. ай байни шумо ки ҳам комментария менависанд, як таи шуморо вай нишон метаҳад ки бибинед шумо инам тари одамед. шуморо мо нишон медиҳем ки бидурен ибрат бигирен, таълим бигирен. ита не ки шумо бидурен иминои ҳамон ҳунарманда. ту ини хеле кардӣ, ту мо нестем. шуморо мо тақлид кардастем ки шумо энанами ҳамин кора мекунед. ва баъд дар комментарияш ҷавоб мегардон, адресо табите дар ҷои озима биём. охи бародар, яташ ма ҷуз худованд дуюмаш қонун дига ягом чӣ наметарсам. ма ягом ҳамин таворам зиёд умуман наметарсам. узри зиёд гап камака калон рафт. шумо бидурен таълим бигирен ау саҳна ки ҳозир ҳамин мақсад ҳамин мардакои ҳамин замона инам хеле булҳавас шидиян. ҳамаш не 5-5 нестай бародаро. яташ мебини булҳавас, яташ мебини як қафои кор боре ки яташ мебини 24 саат дар масҷидай. охи ту мара тарсондасти. ту карат кор мекуна ки ҷудаи ма биём. баъд диҳимаш ки ман медонам ки одамое ки камакак басаводанд, камакак мафкура доранд, ҳаётшонро дар комментария наменависанд. дар комментария умуман чун ғамам наметан наменависанд ҳам. ман медонам ки ту як бесаводӣ, ту як дар маеди, ту як намешидани одамӣ, ту янам комментарияда менавистагӣ. мо иро аз ёд медонем. ина ма ба худо қасам мехӯрам, ягон аз комментария навистагӣ нестам. ба худо қасам. ма чӣ наменависам? ма одаме ки интерес набоша умуман намедорам. ба худо қасам намешносам одаме ки ма дар ҳамин интерес нест. умуман намедонам, дидагӣ нестам. я 95%. ма ки ту да интерес набошам, надро комментария нанавис. вақте ки дур омадӣ, ту мара наби, ту хита биби, хитат ислоҳ ша. ман не, ма чиза шидам нашидам, ма шидам ба хидма. ислоҳ кардам накардам, ма аввалаш худо, охираш худо. худованда ҳазорон мо шукр мегӯем ки даҳани дари масҷид дай хонам. ин ҳама ҳамсояҳо медонам. даҳани дари масҷид дай хонам. ҳар вақте ки азон метан, дар пешам азон додистиян. дари масҷид даштаги. ман хонам дари масҷид дай. худо биё дигам даҳи мар накунам. намозотон ба як азоб 95% намехонем. комментария нависо, инам комментария менависем ки ма гаранти метавам 95% намехонем намозотон. чӣ мара мехезен? ту ини хеле кардӣ, ту хеле кардӣ. агар як қак басавод бошанд, шумо ҳаётонро комментария наменависанд. ин хеле воҳимаам накунед ки яка дар ҷои шумо ҳам дур метен меджакен. ма барои ин вақт шуморо саг мегӯям. касе ки дар комментария меджака, саги тозай. ягон ҷои хафа шидан нест. хафа мешен бишен, таваккалтон ба худо. аввал пеш аз як чиро навистан, аввал фикр кунем, баъд бинависем. ман медонам ки шумо одамои бефикру бемафкурем намоед. шумо ягон одами дастойни нестем ки ма ай бумки бародари ма хафа шид. ма ин гапоро барои сахт мегӯям ки аввал фикр кунем. аввал андеша, баъд гуфтор гуфтем. андеша кунем, баъд гуфтортона бинависем. боқӣ сарбаланду хонобод бошен. одамои мефаҳмидагӣ да
ягон гап пасту баланд гуфта бошум бахшиш ҷадан бо ҳазор миллион одам мефаҳмидагиай ҳам ду се саге ки меҷакан аз саборда мерасан одамо ҳақ дорем ки камкам авқали насиҳат кунем гап занем бародаро акуну мефаҳмидагиш 100 ма бугум намефаҳмау мегам ки як гов рехини подара рехин мекана и ҳамунамоанда до дар ту бидро саҳнаро тамошо куд и рад биги ба хута таваккалтум ба худо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.